салому дуруди худро мерасонам барои бинандагони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Tajlive. Дар барномаҳои пештара мо бо ҳамроҳи шумо як телефони мобилиро ки ман онро аз AliExpress харида будам распаковка кардем. Бисёриҳо дар комментариё навистанд ки ба онҳо ҳам бифаҳмонам AliExpress чист ва чӣ гуна аз он ҷо харидорӣ бояд кард. Оё ин сомона ягон чизҳои қалбакӣ намефурӯшад? Ӯ аз картаи бонкии мо ҳама маблағҳои моро намегирад? ё туба. бисёр саволҳое буданд. Ман шуморо бениҳоят хуб мефаҳмам, чунки сомона хитоӣ аст. Бисёриҳо бори аввал дар бораи он мешунаванд ва аммо нархҳое ки дар он сомона ҳастанд моро бениҳоят дар ҳайрат мегузоранд, чунки бениҳоят нархҳои арзон нисбати оне ки мо дар мағозаҳо мебинем. Аз ҳамин сабаб ман хоҳиши шуморо дар замин нагузоштам ва имрӯз бошад бо ҳамроҳи шумо мо кӯшиш мекунем бифаҳмем ки AliExpress ин худаш чист. Ман барои шумо мефаҳмонам чӣ хел дар он ҷо регистратсия бояд кард, чӣ гуна аз он ҷо ягон чиз харид намуд. имрӯз бошад мо бо ҳамроҳи шумо дар ин бора суҳбат мекунем. Рафтем. сараввал оғоз мекунем аз оне ки AliExpress ин худаш чист. AliExpress ин ягон интернет магазин нест. Ин як платформаест ки дар дохили он якчанд мағозаҳо вуҷуд доранд, якчанд мағозаҳои фирмене ки дар Хитой қарор доранд, онҳо вуҷуд доранд ва ин мағозаҳо бошад молҳои худашонро дар ҳамин платформа мегузоранд ва шумо бошед ворид шуда аз он платформа, аз ҳамон мағозаҳои Хитой ҳамон чизҳоро харидорӣ мекунед. Яъне ба таври осон барои шумо мефаҳмонам, дар ин ҷо ҳамон мағозаҳо ва фирмаҳое ки дар Хитой қарор доранд, дар байн бошад платформаи AliExpress ҳаст ки мо ба он ворид шуда дар он ҷо чизҳоро мехарем, ҳамон чизҳое ки ин фирмаҳо гузошта истоданд ва дар ин тараф бошад худи мо ҳастем, яъне он нафароне ки ба дохили ҳамон платформа ворид мешаванд ва тавассути ҳамин платформа бошад аз мағозаҳое ки дар Хитой қарор доранд мо харидорӣ мекунем. Ба фикри ман аллакай фаҳмо шуд, яъне AliExpress ин ягон магазин нест, худи AliExpress ягон чизро намебарорад ва дар AliExpress он мағозаҳое ки дар Хитой қарор доранд онҳо чизҳояшонро мегузоранд. Яъне аз ин ҷо мебарояд ки дар дохили AliExpress якчанд мағозаҳое ки дар Хитой қарор доранд вуҷуд доранд ва вақте ки мо аз он ҷо ягон чизро харидорӣ мекунем, он чиз ба таври ройгон, бисёриҳояшон ба таври ройгон ба мо оварда мерасонанд. Акнун биёед дар бораи он гап мезанем ки чӣ гуна мо пардохт мекунем. Ҳангоме ки шумо ягон чизро аз AliExpress мехаред, аз платформаи AliExpress мехаред, аз картаи бонкии шумо маблағро мегирад, ин маблағ зуд ба дасти фурӯшанда намерасад. Ин маблағ дар ҳамон платформаи AliExpress меистад. Фурӯшанда бошад, он ашёро ҷамъ мекунаду ба шумо равон мекунад. ин кори саросимагӣ нест. вақте ки ба шумо равон кард, ба шумо сообщение мебиёяд ки ҳамин молро ба шумо равон карданд. То он вақте ки шумо даромада дар страничкаи худ дар ҳамон AliExpress аз тарафи худ розигӣ надиҳед ки ҳамин чизро ман гирифтам, AliExpress он маблағе ки шумо пардохт кардед ба фурӯшанда намедиҳад. Агар ҳамон чиз ба шумо наомад ва шумо дар ҳамон сомона ворид шуда нависед ки ҳамон чиз ба ман наомад, AliExpress ҳамон маблағе ки шумо ба ӯ пардохт карда будед бозгашта бар шумо бармегардонад. охи гап дар насиб аст. баъзеҳо савол доданд ки агар аз Тоҷикистон харид кунем ба мо мебиёранд ё на. Рости гап, ман ягон бор аз Тоҷикистон нишаста аз AliExpress харид накардам, аммо дар ахборот дар интернет хондам ки почтаи давлатии Тоҷикистон аллакай қабул мекунад ҳамон молҳое ки AliExpress ба Тоҷикистон равон мекунад, яъне ба шумо то ба дари хонаатон оварда мерасонад ҳамон чизе ки шумо аз AliExpress харидорӣ намудед. Ягон кас агар харидагӣ бошад аз Тоҷикистон ва ба ӯ ҳамин молашро овардагӣ бошанд, дар комментариё нависад, то ин ки дигарон ҳам боварӣ пайдо кунанд ки AliExpress молҳоро ба Тоҷикистон низ оварда мерасонад. бинандагони азиз, ҳоло бошад ман барои шумо пурра мефаҳмонам ки чӣ гуна дар сомонаи AliExpress регистратсия кунем ва чӣ гуна аз он ҷо харидорӣ намоем. Барои ба сомонаи AliExpress ворид шудан, дар строкаи браузери худамон менависем aliexpress.com. вақте ки мо навистем, ворид мешавем ба ҳамин сомона, мо дар пеши худамон ҳамон сомонаи AliExpress-ро мебинем. ба шумо гуфтаниам ки рӯзи 11 ноябри соли 2017 дар сомонаи AliExpress як скидкаи калон мешавад ки дар он ҷо то 60 ё ин ки 90% нархҳои ҳама чизҳо арзон мешаванд. агар кадоме ин наворро пеш аз 11 дида истода бошад, барои ӯ бахташ хандид, ворид шавед ва зуд аз AliExpress харидорӣ намоед. барои регистратсия кардан дар қисми рости ҳамин сомона мо мебинем YT регистратсия или Мой AliExpress. дар ин ҷо YT ман аллакай аккаунти худамро дорам ва барои шумо шудам мо як аккаунти дигар ҳоло регистратсия мекунем, яъне меҷиқем ба тугмачаи зарегистрировать, ворид мешавем ва дар ин ҷо бошад дар қисми аввал мо бояд электроннаи почтаи худамонро нависем. ман менависам электронна почтаи худамро. ном фамилиятонро кӯшиш кунед ки ҳамаашро дуруст нависед, чунки вақте ки ба шумо ба почта ҳамон чизро равон мекунанд, он чиз бояд хато набошад. чӣ тавре ки дар паспортатон ҳаст, ҳамаи чизро ана ҳамон хел нависед.
ягон парол придумад мекунем. дар ин ҷо мо бояд коди ҳамон картинкаро нависем. мечиқем ба тугмачаи создат ваш профил, яъне мо профиламонро ҳоло ҳамроҳи шумо месозем. вақте ки мо профили худамонро регистратсия кардем, яъне ба мо масалан чиз лозим мешавад. хулоса мебарорем ки телефони Xiaomi Redmi Pro. мо дар поиск онро менависем ва онро дар ҳамин сомона мекоҳем. ба мо якчанд вариант мебарояд дар ҳамин сомона ва кадоми онро мо мехоҳем харидан. Xiaomi Redmi 4X Pro барои мо баровард. нархи ин телефон 7918 рубл оғоз мешавад то 10125 рубл. барои чӣ нархи ин ҳамагуна аст? барои он ки аз комплектатсия ва ранги ҳамин телефон вобаста аст. яъне мо агар ягон ранги дигарро гирем арзонтар ё ин ки қиматтар мешавад, ё ин ки дар дохилаш ба мо наушник гузоранд ё ин ки нагузоранд, аз ҳамин чиз вобаста аст. як диққати дигарро ба шумо мерасонам ки ҳангоми харид кардан аз AliExpress мо бояд аҳамият бидиҳем вақте ки телефонро мехарем. навистагӣ бошад ки глобальная версия, яъне версияе ки дар он ҷо забони русӣ вуҷуд дорад. чунки баъзе аз телефонҳое ки мо аз Хитой харидорӣ мекунем забони русӣ вуҷуд надорад. аз ҳамин сабаб мо бояд ба ин аҳамият диҳем. як хусусияти дигар ҳангоми харидорӣ намудан, вақте ки мо ягон телефонро аз AliExpress харид, на танҳо телефонро, умуман чизе ки мо аз AliExpress харидорӣ кардан мехоҳем, мо бояд сараввал ба рейтинги фурӯшанда диққат диҳем. яъне ки ҳамин фурӯшандаи мо ки аст? мана мо мебинем ки магазини фурӯшанда номаш ана ҳамин хел аст, яъне Hong Kong Goldway, ба фикрам туғри хондам. 7 сол шуд ки кори худро давом дода истодааст ва рейтинги ҳамин фурӯшанда бошад 99% аст. яъне бародарони азиз, 99% ин маънои онро дорад ки чихеле ки мо дар ин ҷо дида истодаем аз 352436 баҳое ки одамон доданд, ҳамаи онҳо тақрибан 100% баҳо доданд ба ҳамин мағоза, ки ин аллакай маънои онро дорад ки он чизе ки мо агар дар ана ҳамин мағоза харидорӣ кунем, ба мо аниқ бениҳоят як чизи хуб ва бо кафолати хуб ба мо ҳамин чиз ба мо омада мерасад. дар кадом ҳолат одамон метавонанд баҳои паст диҳанд ба ҳамин мағоза? яъне дар он ҳолат ки ин мағоза бисёр чизҳои бесифат мефурӯшад ва бисёртар одамонро фиреб мекунад. мо мебинем ки ана ҳамон чизе ки мо хариданӣ ҳастем ба номаш аҳамият надиҳед, чунки хитоиҳо номашро ба таври худашон менависанд ва сомонаи AliExpress бошад кӯшиш мекунад ки онро ба забони русӣ ба таври худ тарҷума кунад. пас аз он ки мо ба рейтинги фурӯшанда нигоҳ кардем, мо мегузарем ба қисми дигар, яъне мо нигоҳ мекунем ки ана ҳамон чизе ки мо харида истодаем баҳоаш чӣ қадар аст. баҳо яъне оценка, яъне ҳамин таваре ки мо харида истодаем чӣ қадар аст. шумо худатон бибинед, 961 одам овоз додааст ба ҳамин таваре ки мо хариданӣ ҳастем. аз 961 одам 606 одам баҳои хуб доданд, ки ин маънои онро дорад ки ҳамон 606 одаме ки инро харидорӣ намуданд онҳоро пурра қаноат мекунад ва ин чизе ки ба онҳо омад бениҳоят босифат аст. пас аз он ки мо рейтинги ин телефони мобилиро дидем, мо мегузарем ба қисми дигар. мо мехонем он отзывҳое ки одамон пас аз харидан дар таги ҳамин моле ки мо хариданӣ ҳастем навистанд. яъне мо мегузарем ба қисми аз ҳама поён ва мебинем ки отзыв 961 одаме ки баҳо доданд, ҳамон 961 одам дар ин ҷо фикрҳои худашонро навистанд. масалан якум харидор баҳои 5 мондааст, яъне 5 то ситорача мондааст ва гуфтааст ки бениҳоят фурӯшандаи хуб аст, бениҳоят суҳбат мекунад ҳангоми харидан ва тез оварда мерасонад, чӣ қадар арзон фурӯхтааст ба ӯ. як харидори дигар аз Россия онро харидааст ва бениҳоят таъриф мекунад, яъне телефони хуб аст, тез ба ман оварда расонданд ва фурӯшандаро бошад, ман барои шумо рекомендоват мекунам ки аз ҳамин фурӯшанда харидорӣ кунед. вақте ки мо ин ҷоро интихоб кардем, мо мегузарем ба қисми поён, яъне доставка. чихеле ки худатон хонда истодаед, доставкааш ройгон аст, яъне ба таври ройгон оварда ба дасти мо мерасонанд. баъзе фурӯшандаҳо доставкаашонро, яъне ба шумо оварда расонданашонро пулакӣ мекунанд. аз ҳамин сабаб ба ҳамин ҷо аҳамият диҳед ки дар бараш ягон маблағ ҳаст ё нест. гарантия дар Россия ин телефонро гарантия медиҳанд. агар хоҳед ки шумо ба гарантия ин телефонро харидорӣ намоед, 366 рубли дигар зиёдӣ месупоред. ба фикри ман ин чиз лозим нест барои ман шахсан, ман онро хат мезанам. ҳамон нархи дар натиҷа баровардаи моро менависанд, яъне нарх телефон 9151 рубл
ва мо низ ҳама ин чизро интихоб кардем. Нархи охираш низ 9151 рубл баромад ва мо меҷиқем ба тугмачаи харидан. вақте ки мо ин молро хариданӣ мешавем, дар ин ҷо мо бояд номи харидорро пурра нависем, чунки вақте ки ба почта меояд, дар почта бошад аҳамият медиҳанд ба он номе ки паспорти шумо, ба он чизе ки шумо хариданӣ ҳастед туғрӣ меояд ё ки не. аз ҳамин сабаб хоҳиш мекунам ки ҳамаашро ба таври дуруст нависед. шаҳри худро интихоб мекунем. дар ҳолати мо ин шаҳр Россия аст, яъне мо интихоб мекунем Российская Федератсия. дар ин ҷо ба фикри ман Тоҷикистон ҳам ҳаст. ҳозир мо бо ҳамроҳи шумо мебинем ки ба Тоҷикистон равон мекунанд ё не. баре бинандагони азиз, дар ин ҷо Тоҷикистон ҳам ҳаст. шумо метавонед боваринок ба Тоҷикистон чизҳои худ аз Тоҷикистон чизҳои худро заказ кунед. яъне дигар пункт. дар ин ҳолат мо бояд кӯча, рақами дом ва рақами хонаро мо бояд бинависем. кӯчаи Қурутоб, доми 27 ва хонаи 178. ҳамин чиз барои мо бас аст. мо дар ин ҷо ягон чизи дигар наменависем. яъне кӯчаи Қурутоб, яъне дар ин ҷо кӯчаи Қурутоб, доми 27 ва квартираи 178. ана ҳамин қадар бас аст, бародарони азиз. мо интихоб мекунем област. ҳар як шаҳри Россия дар ягон област ворид мешавад. шумо дар интернет зада бинед ки шаҳри шумо дар кадом област ворид мешавад ва онро дар ин ҷо интихоб кунед. шаҳри мо чихеле ки шумо аллакай фаҳмидед, ин Санкт Петербург аст ва почтовый индекс. мо бояд индексамонро дар ин ҷо дуруст нависем, чунки умуман ба ана ҳамин индекс ба мо равон мекунанд почтаи моро. чихел бояд фаҳмем ки индекси кӯчаи мо чӣ аст. барои ин мо танҳо ба поиски Яндекс ё ин ки Google ворид мешавем ва дар он ҷо бошад менависем индекс ва номи ҳамон кӯчае ки мо зиндагӣ мекунем менависем. тақрибан Московский проспект 222. ҳоло мо мебинем ки индекси ана ҳамин Московский проспект 222 чист ва дар поиск аллакай ба мо нависта доданд, яъне индекси мо 196066 аст. мо бошем ана ҳамин рақаме ки аз он ҷо гирифтем дар ин ҷо менависем 196066. пас аз он ки индексро пур кардем, мо бояд рақами телефонамонро дар ин ҷо бинависем. пас аз он ки рақами телефонатонро навистед, мегузарем ба қисми дигар ва рақамҳои картаи банки худро менависем. ҳеҷ вақт дар тарс набошед ки маблағҳоро аз картаи банкии шумо мегиранд ё ки ягон маблағи зиёдӣ мегиранд. не, бародарони азиз, то шумо агар сообщение омадаро подтверждат накунед, ягон маблағи зиёдӣ гирифта намешавад. чихеле ки шумо худатон шоҳид гаштед, он қадар мушкил нест харид намудан аз сомонаи AliExpress. агар ягон чизи дигар ба шумо лозим бошад ё ин ки ягон чиз нофаҳмо бошад, дар комментариҳои ҳамин видео бинависед. ман ҳатман кӯшиш мекунам ки ба ҳар як суолҳое ки шумо медиҳед посух бигардонам. бо шумо буд Матин Муҳиддинов. хайр.